истифодаи ҳамарӯзаи дурусти ғизои солим ки ба организми ҳар як инсон манфиатбахш мебошад, бояд ба таври зарурӣ риоя карда шавад. Дар ин сурат мо метавонем худро аз фарбешавӣ то андозае нигоҳ дорем. имрӯзҳо дар кӯчаву бозорҳо нуқтаҳои фурӯши хӯрокҳои зудтайёр ки бештарашон хамирӣ мебошанд, зиёд мушоҳида мешавад. Ба хусус ходдог, питзо, гамбургеру чизбургер, ҳамчунин хӯрокҳои бирёншуда ки истеъмоли чунин навъи хӯрокҳо метавонанд инсонро ба фарбешавӣ оварда расонанд. сабаби дигари ин бемориро ки ҷомеаи имрӯзаи ҷаҳон ва олимони соҳаи тандурустиро нигарон кардааст, мутахассисони соҳаи тиб чунин шарҳ медиҳанд. сабабҳои пайдоиши фарбеӣ ин набурдани тарзи ҳаёти солим, доштани одатҳои бад, ба монанди пурхӯрӣ, истеъмол кардани ғизоҳои аз ҳад зиёди аз ғизоҳои аз хамир тайёр кардашуда, шириниҳо мебошад. фарбеӣ оварда мерасонад ба бемориҳои онкологӣ, холецистит, артритҳо. хатарҳои фарбеӣ ки ба онҳо камҳаракати истеъмоли нодуруст ва аз меъёр зиёди истеъмоли ғизо шомиланд, дар Тоҷикистон афзуда ба инкишофи бемориҳои гуногун мусоидат намуда давомнокии умрро кӯтоҳ мекунанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки таи солҳои охир зиёд истеъмол кардани хӯрокҳои тезтайёру чарбдор, нӯшокиҳои газноки ширин, қандҳои гуногун ба сатҳи инкишофи бемориҳои музмини ғайрисироятӣ мусоидат кардааст. маълумоти оморӣ нишон медиҳад, ки бемориҳои ғайрисироятӣ дар байни аҳоли Тоҷикистон тамоюл ба афзоиш доранд, аз ҷумла бемориҳои фишорбаландӣ, диабети қанд ва дар ин замина пайдошавии оризаҳои сактаи дил ва майнаи сар тамоюли зиёдшавӣ дошта, дар 70-85% онҳо фарбеҳӣ нақши муайян дорад. новобаста аз вазни бадан инсоният бояд кӯшиш кунад, ки дар нимаи якуми рӯз бисёртар аз ғизои бақувват истифода барад, дар нимаи дуюми рӯз аз меваи сабзавотҳо истифода баранд, ба монанди хӯришҳо тайёр карда шуда. шахсе ки 110 кило вазн дорад, ин аллакай фарбеӣ дараҷаи 3 мебошад. аз назар дур нест, ки фарбегии дараҷаи 3 намуди мардона, ин зиёд шудани чарбу дар шикам ва боло аз он мебошад ва барои ҳамин ба ино тавсия дода мешавад, ки бисёртар ғизоро дар нимаи якуми рӯз истеъмол кунанд ва кӯшиш кунанд, ки дар тамоми рӯз аз ғизоҳое ки аз гӯшти равғандор тайёр карда шудаанд камтар истифода баранд ва аз тезтайёрҳо камтар истифода баранд. бисёртар ғизоҳои якум ба монанди хомшӯрбо, мастоба, ғизоҳои суюқ истеъмол кунанд. бино ба маълумоти нашр намудаи Ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ, соли 2016 зиёда аз 1,9 миллиард одамон аз 18 сола боло вазни зиёдатӣ доштанд. аз ин шумора бештар аз 650 миллион нафар аз фарбеҳӣ ранҷ мебаранд. хӯрокҳое ки барои пешгирӣ аз фарбешавӣ мусоидат менамоянд кадомҳоянд ва истеъмоли меваҳои тару тоза ба организми инсон аз кадом ҷиҳат муфид мебошанд? барои пешгирии фарбеҳӣ мо пеш аз ҳама ин бурдани ташаккули тарзи ҳаёти солим, машғул шудан бо варзиш, сарпагоҳи рӯзӣ ба муддати 30 дақиқа роҳ гаштан ё ин ки аз рӯи имконияти саломатӣ давидан, партофтани одатҳои бад ба монанди пурхӯрӣ, истеъмол кардани ғизоҳои зиёди аз сабзавоту мева тайёр карда шуда, сабзавотҳо ба монанди ҳамаи намуди гулкарамҳо, каду, сабзӣ, кабудиҳо, шалғам, лаблабу, ҳамчунин аз тамоми меваҳо ба монанди себ, нок, тарбуз истеъмол кунанд ва ҳамчунин истеъмоли ғизое ки аз донагиҳо тайёр карда шудааст, ба монанди лӯбиё, нахӯд, мош, наск, маводҳое ки аз биринҷ тайёр карда шудаанд. ин истеъмоли чунин ғизоҳо ба фарбегӣ оварда намерасонад. барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2024 қабул гардид. барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солим дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2024 маҳз бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим тавассути пешгирии бемориҳои ғайрисироятӣ
аз ҷумла фарбеҳӣ ва оқибатҳои он таҳия ва қабул гардидааст. Дар ин раванд тамоили зиёдшавии фарбеҳӣ дар тамоми давлатҳо аз ҷумла дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба назар расида. Тибқи маълумоти Ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯйхати умумии ҷаҳонии панҷшаваи фарбеҳӣ ҷойи 128-ро ишғол менамояд. Метавон гуфт ки дар мамлакати мо масъалаи омӯзиш, пешгирӣ ва табобати бемории фарбеҳӣ дар доираи барномаҳои давлатӣ ба роҳ монда шуда, баҳри васеътар пешгирии он чораҳои зарурӣ ва аз тарафи олимони соҳаи тиб омӯзишу таҳқиқ гузаронида мешавад.